дафтари президенти Украина Владимир Зеленский хабар дод ки мақомоти Киеву Москав дар як маконе дар марзи Беларус бо Украина мулоқот хоҳанд кард, аммо сана ва вақти онро нагуфтаанд. манбаъ дар баёнияи рӯзи 27 феврал гуфт музокирот ҳосили гуфтугӯи телефонии Зеленский ва раҳбари Беларус Александр Лукашенко аст ва бидуни ҳеҷ шарте сурат хоҳад гирифт. мо ба мувофиқа расидем ки ҳайати Украина бо ҳайати Русия бидуни ягон шарт дар марзи Украинаву Беларус дар наздикии рудхонаи Припят мулоқот кунанд омадааст дар изҳорот. аз ин пеш раис ҷумҳури Украина гуфта буд кишвараш барои гуфтушуниди сулҳ бо Русия омодааст, аммо на дар Беларус. Владимир Зеленский Варшава, Братислава, Истанбул, Будапешт ё Бокуро ҳамчун макони алтернативии музокирот бо Русия пешниҳод кард. Кремлин 27 феврал хабар дод ки ҳайати Русия барои гуфтугӯ бо мақомоти Украина ба шаҳри Гомели Беларус рафтааст. ба қавли Дмитрий Песков, сухангӯи Кремлин, ба ин ҳайат низомиёну дипломатҳо шомиланд, эъломия дар бораи гуфтушуниди сулҳ дар рӯзи 4-уми ҳамлаи Русия ба Украина садо дод. кишварҳои ғарбӣ ба зидди Русия таҳримҳои сахт ҷорӣ карда ба ҳимояти низомӣ аз Украина силоҳу муҳимот фиристодаанд.